Aka gufti maram, guftamat bachai hocha Haiku khalat koisha, kinomat kadralikta Ki tekstoy dot ki alpishti si khanomat khes Va maslihati ki tashkil kanem durum payre Sema minad nameknam, valahi hoche shava 100,000 patrinti kendori 100 milyon bishava Fakat nafru shoda moe laki bovaret kanan Free Boys Records ишавай фикри бисё то саҳар хол накардам ва саломатӣ номардо чизе ёфтум задам амир ту хато кардӣ и қадар сари сол ҷамъ кардӣ да гирдат як гала шағолу балабол медонам пушаймонӣ бидон фоида надоран агла фурӯхтана дидӣ о парвота надоран ту боша хубиш кардӣ ислоҳ шава гуфта валлоҳ да назарам шум шидами ҳаёти туфта рӯзторӯз сафи номардо аврода расидесай додар барои сум шида акаша фурӯхтесай миёрум сума дар кор шава қати банкоматаш номардии дӯсто буд ки амира шикаст қоматаш эй ҳаёт неки якчи мара кайфалон кард амир кораш бахшиданай вақте дӯстош хато кард неки и хели бача ай ту боварӣ надоштам додарат гуфтам гарчанде ма додар надоштам ака ҳақиқата мегум илтимос нарасен мара да ёдори додарҷон рӯзои пешинара реп мехонди неки репоп дарди сарат мешидем сишонат мегуфт тира комера ҳаруда медид ака гуфти марам гуфтамат бачаи оча хайку худат қоилша ки номат кадраликча ки текстои дод ки ай пиштиши қаномат хез ба маслиҳати ки ташкил кардем группаи рес тема минат намекунам валлоҳи ошича ва 100,000 подписчи ке дори 100 миллион бишава фақат нафрӯш одамоера ки боварат кардан хела тоқат кардам ай пишти муқа гапа задан амира орзу хезон қатиш кардак со автор дӯстои барам да сафи душманон шидан қатор бад орзура ки хезон репи таги боронаш ки орзура доду текста додарҷон биги хонаш расиди ба қулаҳои орзуша намекарди хирсан чиди додарҷон аката да пастӣ зади нарушника бировардан чӣ хатиматим карди гуфти ҳуйшава мебахшам амихе фикр карди худат медиди ғами янга чӣ хел афкору мекард амир фақат реп менавишт пешравирам намекард ба ту номи шаҳодата мадина мекарди таги борон гуфта ҳар рӯз репои нав мекарди номи мара мегири там вақте ки эфир мекарди запис мекардан эфира гапои бадам мезади мегуфтам ки кӯдакай ҳоли ба ақл меша эн асли хели кӯдак хоқ бишава решаш бахшиш напирси репа мира мудалид намекунам ами репа ютуб ай ту пешравирам намекунам фақат туф накада ҷое нони намакша хӯрдӣ ба номи нек ёдат кунанд вирус пас агар ту мурдӣ